Yo, Respro, Ralikama, Максуджон, братка, барои тай Нилуфар сӯзонтарам, қиссаи тай Муман трек барои тай. Сабтёвоз аз студияи Шаҳром Медиа. ҳарфои номи ту да бадани ман як китоб шид, насиби ту бе ман монда, насиби ман азоб шид. Ай паси сӯхтани ман тура бар намегардонам, ман чӣ азоб кашидам ӯ ҳолям намедона. Намондан хонагиёшам ки бестамани ман, ай паштию чӣ коро ку надона набина. Чанд соли охир ман бе ту бе ман гашти, ту касее дӯстат медорам, ай синфи аштӣ. Ман панҷарада будам вақте ки туи ту буд, ман байни чор девор да пеши чашм рӯи ту буд. Нилуфар ҷонам будӣ, ту ҷигари ма будӣ, мақсуди ту будам ман, ту нилуфари ма будӣ. ҷидо бишая шавартам қабули мадату, тура шуметам вақте мақсуди ту тирмада буд. ҷидо бишая шавартам қабули мадату, тура шуметам вақте мақсуди ту тирмада буд. ӯ мехост ки да бари каси дига набина, та ҳар рӯз дуо мекард ки да дига кас натиям, тане ки ахир ишқи ма ва ту омад охир да ма пашти панҷарада, ту монди дасти кимкида. ӯ мехост ки да бари каси дига набина, та ҳар рӯз дуо мекард ки да дига кас натиям, тане ки ахир ишқи ма ва ту омад охир да ма пашти панҷарада, ту монди дасти кимкида. агар як дофи дига биёва, ма пайи пота мебахшум амаи гунота, ла қисмати ҳаёт табӣ ки чӣ ко кард мара дар раҳи ишқу овора кард. мақсуд дар пашти ту нилуфар чӣ кора кард, не ки намеша шанси дубора гаштани ту нестай. ту хушбахти дар бари ҳамсари кӯдакат бестак, ман ба дарди ту ҳар сол меканам ҳарф татанамда, тура ба ёд меёрам нилуфар ишқат бадандай. ба ғайри ту касера намехоҳам, и дилу мушкилам ғалтидак набуд, вазифаву илм ки хушбахтии ту дар соҳибашам бошам қатид. фариштаям уртиша хато задак мора надид, доғи судии ма сабаб шид ҷидо карданмон, душмано чиё карданмон, пасти русиё карданмон. доғи судии ма сабаб шид ҷидо карданмон, душмано чиё карданмон, пасти русиё карданмон. ӯ мехост ки да бари каси дига набина, та ҳар рӯз дуо мекард ки да дига кас натиям, тане ки ахир ишқи ма ва ту омад охир да ма пашти панҷарада, ту монди дасти кимкида. ӯ мехост ки да бари каси дига набина, та ҳар рӯз дуо мекард ки да дига кас натиям, тане ки ахир ишқи ма ва ту омад охир да ма пашти панҷарада, ту монди дасти кимкида.